Конечно, он много болтает, много говорит. Azlidan haqiqatan bitta boyda yutdi, emotsiyada, xursand, mikrofonni bersa har xil gaplar gapirib Alixo'jayevdan keyin chempionga o'taman, kallasini uzaman. Ты вообще много говоришь, просто я много говорю, я много делаю. Да слушай код вас, да не кафатанда. Душмани тоджик удара капатанда. Харакат ба пешқа те команда. Ҷони мадахеш ҷоном амватанда. Парчаме тоҷики боло и сарда и фахра. Ма бародарам да си парки зар бара нахра. Вақте ки довар ишора кадак старта. Брати мара пожда тори поe сарам од бистарда. Дора бовари ма боја чавам ном бардор. Шиор як шиор, зиди номардор. Ҷои аввалин ба суруди мили да гушмай. Хуни тоҷика бояд ки набиня душман. Захми дасти ма и натиҷа и корай. Қува и сомона ҳар якам забонам дора. Ва бояд ба сари баланд богу ма тоҷикам. Ва қува и тоҷик бояд ҳарифора ҷикам. Тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Ҳама тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Тоҷикистон ба пеш, тоҷикова пеш. Тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Ҳама тоҷикова пеш, тоҷикова пеш. Тоҷикистон ба пеш, тоҷикова пеш. Рой Ҷонс нема, Ҷон Ҷонс нема.